درود тамошобинони гиромии пойгоҳи хабарии бомдод. хулосаи муҳимтарин хабарҳои рӯзи 2 январи Тоҷикистонро бароятон пешкаш мекунем. дар ин барнома боздошти бадеӯззамон пешвои таблиғиҳои тоҷик дар ИСТАНБУЛИ Туркия, АՅОДАТИ вазири меҳнат ШИРИН АМОНЗОДА ва муовини раиси ХАТЛОН Фирӯза Шарифӣ аз тифлони панҷгонӣ. ду рӯз боз дар Тоҷикистон расман ягон ҳолати нави коронавирус сабт нашудааст. 11 соли ҳукми зиндони журналист Муҳаммад Юсуф Исмоилов барои 400 сомонӣ ва рӯзи 5 январ парвозҳо байни Тошканду Душанбе аз сар гирифта мешаванд. бино ба иттилои дарёфтии Пойгоҳи Хабарии Бомдод, яке аз раҳбарони тоҷикистонии ҷамоати таблиғ тақрибан 2 моҳ қабл дар шаҳри ИСТАНБУЛИ Туркия дастгир гардида, феълан дар боздоштгоҳи Пендек дар канори шарқии қисмати осиёи шаҳри ИСТАНБУЛ нигоҳ дошта мешавад. ба сомонаи Бомдод муяссар нашуд ки исми ӯро аниқ кунанд, вале ин марди боздоштшуда дар байни пайравони ҷамоати таблиғ бо тахаллуси БАДЕЫУЗЗАМОН машҳур буд. як сабаби боздошти ӯ ташкили мадрасаи ғайриқонунӣ гуфта мешавад, вале тарафдоронаш бар инанд ки боздошти БАДЕЭУЗЗАМОН бо дархости мақомоти Тоҷикистон сурат гирифтааст. ӯ чандин сол боз дар ИСТАНБУЛ зиндагӣ мекард ва ба гуфтаи манобеъи огоҳ он пайравони тоҷики ҷамоати таблиғ ки дар Туркия паноҳ бурданд, дар ҳама кор бо маслиҳат ва машварати ӯ амал мекарданд. фаъолияти ҷамоати таблиғ дар Тоҷикистон аз соли 2006 манъ шуда, дар ин байн даҳҳо нафар аз пайравони ин созмони динӣ боздошт ва зиндонӣ шуданд. охирин нафаре ки бо ҷурми узвият дар ҷамоати таблиғ ба 12 соли зиндон маҳкум шуд, Садриддин Моллоев, маъруф бо Молло Садриддин, домоди рӯҳонии машҳур дар минтақаи Кӯлоб, Молло Ҳайдар Шарифзода буд. Молло Садриддин низ дар Туркия ба сар мебурд ва 2 сол пеш бо ваъдаи авфи мақомот ба Тоҷикистон баргашт. вазири меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Тоҷикистон Ширин Амонзода ва муовини раиси вилояти Хатлон Фирӯза Шарифӣ аз Дилноза Маҳмадова ва тифлони панҷгонӣ ки ӯ дар таваллудхонаи ҷумҳуриявӣ дар Душанбе аёдат карда ва ин модарро табрик карданд. Ширин Амонзода бо тақдими тӯҳфа барои навзодон таваллуди панҷгоникро дар арафаи соли нав фоли нек номида, орзу кардааст ки ин тифлакон солим ба воя расида барои миллату давлат ва халқи шарифи Тоҷикистон содиқона хизмат менамоянд. Фирӯза Шарифӣ ба модари ин тифлон кӯмаки молии ҳукумати Хатлон расонида, ба тифлони навзод саломатии қавӣ ва хушрӯзӣ таманно кардааст. як рӯз қабл раиси вилояти Хатлон Қурбон Акимзода низ ба табрики ин хонавода ба деҳаи Бобоҷон Ғафурови ноҳияи Қободиён рафта амр дод ки хонаи онҳоро навсозӣ карда барои тифлони навзод ҳуҷраҳои иловагӣ бисозанд. табибон вазъияти тифлон ва модари онҳоро мӯътадил арзёбӣ карданд. ин 5 тифл ки рӯзи 3 декабр бо вазни аз 1,5 то 2 кило ба дунё омаданд, феълан дар боксҳои махсус нигоҳубинӣ мешаванд. қаблан дар Тоҷикистон чандин мавриди таваллуди сегоник ва чоргоник мушоҳида шуда буд, вале панҷгоник бори аввал ба дунё омад. ин панҷгоникро Ҳасан, Ҳусейн, Фотима, Зуҳро ва Хадича ном гузоштанд. модари онҳо Дилноза Маҳмадова 31 сол дошта, қабл аз ин панҷгоник соли 2010 духтар ва соли 2017 писар ба дунё оварда буд. вазорати тандурустии Тоҷикистон шоми 1 январ хабар дод ки дар шабонарӯзи охир дар ҷумҳурӣ ягон ҳолати гирифторӣ ба коронавирус сабт нашудааст. вазорат гуфт ҳамагӣ 312 нафар бо нишонаи сабуки бемории мазкур дар хона зери назорати дармонгоҳӣ қарор доранд. як рӯз қабл низ вазорати тандурустӣ иттилоъ дода буд ки рӯзи 31 декабр дар кишвар ягон ҳолати нави коронавирус сабт нашуда, бемористонҳо аз беморони коронавирус пурра холӣ шуданд. бар асоси омори расмии вазорати тандурустӣ то шоми 1 январ дар Тоҷикистон 13296 ҳолати гирифторӣ ба коронавирус сабт шудааст. 12894 нафар, яъне 97% аз ҷамъи беморон шифо ёфтанд. 43 нафар ба иттилои вазорат дар шабонарӯзи охир аз коронавирус шифо ёфтанд. мунтақидон бо омори расмии вазорати тандурустӣ дори ба коронавирус аз оғоз бо назари шубҳа нигоҳ мекарданд ва мегуфтанд ки шумораи воқеи гирифторон ва қурбониёни коронавирус дар Тоҷикистон хеле бештар аз рақамҳоест ки вазорат tasdiq мекунад. ба иддао якбора ба сифр баробар шудани ҳолатҳои коронавирус дар Тоҷикистон ки инак 2 рӯз боз вазорат чунин хабар медиҳад, низ бисёрҳо бо чашми шубҳа нигоҳ мекунанд ва мегӯянд ки
иддаои қариб ба нестӣ расидани коронавирус дар Тоҷикистон каме пеш аз вақт аст. Президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон низ рӯзи 31 декабр дар паёми солинавиаш изҳор дошт, ки коронавирус дар Тоҷикистон қариб ба нестӣ расидааст, вале ӯ ҳушдор дод, ки мардум набояд бепарвову фориғбол шаванд. Журналисти тоҷик Муҳаммад Юсуф Исмоилов, ки бо ҷурми гӯё 400 сомонӣ тамаҷҷоҳӣ ба 11 соли зиндон маҳкум шудааст ва қариб 8 сол боз дар пушти панҷара қарор дорад, бо ирсоли як паём аз маҳбас хостори ҷалби таваҷҷӯҳи мақомоти додистонӣ ба қазияаш шудааст. ӯ гуфтааст, бо вуҷуди ҳанӯз 10 моҳи қабл пардохт шудани маблағи зарар ва розигии додгоҳ, маъмурияти маҳбаси рақами 5 дуроб 3 шаҳри Хуҷанд аз гузаронидани ӯ ба маҳбаси сукунатӣ саркашӣ мекунад. маблағи зарари зикршуда дар парвандаи Исмоиловро дар ҳаҷми 6000 сомонӣ моҳи феврали соли 2020 сардабири Пойгоҳи Хабарии Бомдод Мирзо Салимпур пардохт кард. мақомот ваъда карда буданд, ки ин охирин монеа буд ва акнун Исмоиловро ба маҳбаси сукунатӣ мегузаронанд, вале баъди пардохти пул баҳонаҳои нав ба нав ҷуста ваъдаи худро иҷро накарданд. Муҳаммад Юсуф Исмоилов соли 2013 баъди нашри чанд матлаби танқидӣ дар бораи ноҳияи ашт ба тамаҷҷоҳии 400 сомонӣ айбдор ва ба 11 соли зиндон маҳкум карданд. дар Тоҷикистон, ки одамони пушташон ба қувват миллионҳо медузданд, журналистро барои ҳамагӣ 400 сомонӣ ва онам бо як иттиҳоми бофтаю сохта ба 11 соли зиндон маҳкум карданд. Маҳтобӣ Абдуллоева ҳамсари Исмоилов мегӯяд, бори зиндагиро танҳо бо сахтиву машаққат мекашад, бо 200 сомонӣ нафақаи корношоями шафараш ва дастмузди корҳои муваққатии рӯз мегузаронад. бекор, сарсон, саргардон, дастнигари мардум шудем. як каме орду равған медиҳад як савобталаб каме биринҷу нон, магар мешавад инро зиндагӣ гуфт, мегӯяд ӯ. ширкати миллии ҳавопаймои Ӯзбекистон авоюларӣ хабар дод, ки рӯзи 5 январ баъди қариб 10 моҳи танаффус нахустин парвози чартерӣ дар хатсайри Тошкан-Душанбе-Тошкан сурат мегирад. ҳавопаймои Ӯзбекистон авоюларӣ соати 00:30 аз фурудгоҳи Тошкан ба ҳаво хиста бояд соати 2:30 дар фурудгоҳи Душанбе фуруд биёяд. ин ҳавопаймо аз Душанбе соати 12 ба парвоз медарояд ва баъди 1 соат соати 13 бояд дар Тошкан бирасад. чиптаҳои парвозро метавон аз кассаҳои ширкат ва ё дигар нуқтаҳои фурӯши чиптаҳо харидорӣ кард. нархи парвоз ба як тараф $162, барои бизнес-класс $225 муқаррар шудааст. парвозҳо байни Тошканду Душанбе рӯзи 16 марти соли 2020 дар пай ошкор шудани нахустин ҳолатҳои сирояти коронавирус дар Ӯзбекистон мутаваққиф карда шуданд. дар тирамоҳи гузашта Хабарҳои нашр шуд, ки парвозҳо байни Ӯзбекистону Тоҷикистон аз 1 ноябр аз сар гирифта мешавад, вале дар охирин лаҳза ин кор то соли нав ба таъхир гузошта шуд. бар асоси қарори комиссияи мубориза бо коронавирус, ҳукумати Ӯзбекистон аз 25 декабр ҳар нафаре, ки вориди қаламрави ин кишвар мешавад, бояд аз ҳисоби худаш аз коронавирус экспресс-тест супорад. ин буд чанд хабари нав. хабарҳои бештарро дар пойгоҳи Бомдод бихонед. хуш бошед.